Салом, суб бахар дӯстони азиз. Ҳоло ман рӯзи шанбе аст дар шаҳри Дубай. Имрӯз рӯзи истироҳат. Ман ба шумо нишон медиҳам ки ман чӣ хел рӯзи истироҳатамро дар шаҳри Дубай мегузаронам. Ҳама каса бо ман бошед. Рафтем. Ман мехоҳам ки ба шумо нишон диҳам ки вақте ки шумо ба кор ба шаҳри Дубай меоед, чӣ хел рӯзи истироҳати худро дар ин ҷо метавонед гузаронед. Бо ман бошед, имрӯз рӯзи хело гарм мешавад. Дар бисёри корхонаҳо рӯзи истироҳат дар як ҳафта 2 маротиба мебошад, вале бисёри корхонаҳо 1 маротиба рӯзи истироҳат медиҳанд. Ҳоло ман ба тарафи метро рафта истодаам. Имрӯз ман мехоҳам ки ба оббозӣ равам, ба пляжи беҳтарин дар шаҳри Дубай. Ҳоло ман ҳамаашро ба шумо нишон медиҳам. Бо ман бошад, лайкҳои зебутарини худро фаромӯш накунед. Ва ин видео хело видеои муҳим барои ҳар яки шумо мебошад. Шумо мефаҳмед ки ба ғайр аз кор дар ин ҷо чӣ хел истироҳат ҳам кардан мумкин аст. Ташаккури зиёд дӯстони азиз. Рафтем. Ин станция метро мебошад ва ин корт барои истифода бурдани ба метро дар омадан. Як тарафи роҳ 3 дирҳам мебошад. Як тарафи роҳ 3 дирҳам мебошад. Хело аз ҳама арзонтарин транспорт дар шаҳри Дубай бисёриҳо истифода мебаранд. Ин метро мебошад. Барое ки хело метро тоза аст, хело хуб аст дарунаш. Ин коридорҳо барои ба метро рафтан. Рафтем. Ин картро метавонед аз ҳар як кассаҳои метро ба худ дастрас намоед. Манамо омадем ба ҷои обозие ки ман ба шумо нишон додани будам. Хело ҷои зебо аст. Одамон бисёр, истироҳати хуб. Барои ҳамин бо ман бошед ва лайкҳои худро фаромӯш накунед.